ҳифзи ватан масъулият ва ифтихори бузург. ватани худро мардонавор ва моҳирона муҳофизат менамоем. хизмат ба ватан қарзи ҳама мардон аст. моро мебояд пеш аз ҳама муттаҳид бошем, ин сулҳу суботро ҷовидона нигоҳ дорем. фарзанди ватандӯст, ифтихори меҳан ва падару модар. вақте ки фарзандамро бо либоси низомӣ дидам, ифтихор кардам. воқеан артиши миллӣ барои мо як мактаби ҷавонмардӣ аст ва ҳар як ҷавонмард бояд аз ин мактаб гузарад. вусъат пайдо кардани гурӯҳҳои террористию экстремистӣ вазифа ва масъулияти хизматчиёни ҳарбиро беш аз пеш муҳиму мубрам мегардонад. бо назардошти вазъи феълии ҷаҳони муосир, сарбозону афсарони далеру тавонои меҳан ҳар зарра хоки муқаддаси ватани аҷдодиамонро ҳимоя мекунанд. ва президент ва ватан содиқона хизмат мекунем. зарраи хоки ватанам ганҷи ҷаҳони ман аст, чашмаи поки ватанам рӯҳу равони ман аст. атри гулшани меҳан, боғу чамани меҳан, кӯҳу дамани меҳан ёди ту дорад.